салом тамошобинони азиз, нашри навбатии хабаррезаро манзуратон мегардонем. навгонӣ дар синамои тоҷик. Филми нави ҳунарии охирин сайди саёди муассисаи давлатии Тоҷик филм дар барномаи озмунии асосии филмҳои пурраи ҳунарии фестивали кушоди кинои кишварҳои Иттиҳоди давлатҳои мустақил ва кинематографияи миллии киношок роҳ ёфтааст. Фестивал аз 25 сентябр то 2 октябри соли ҷорӣ дар шаҳри Анапай, Россия баргузор мешавад. Филми ҳунарии охирин сайди саёд дар таҳияи коргардони муассисаи давлатии телевизиони синамо Муҳаммадраби Исмоилов таҳия шудааст. Филми мазкур дар деҳаи вешаби ноҳияи Айнӣ ва Бешаи Палангон наворбардорӣ гардидааст. таври коргардони филм иброз намуд, наворбардорӣ давоми 2 моҳ идома карда, дар он зиёда аз 40 нафар ҳунармандони касбӣ ширкат намуданд. Филм аз рӯи асари нависанда Аброри Зоир гирифта шуда, дар бораи шикорчие бо номи Саёд қисса мекунад, ки дар Беша ба шикор машғул мешавад. Роҳ ёфтани филм ба ҷашнвораи киношок аз маҳорати баланди коргардон ва рушди ботадриҷи филмофарӣ дар Тоҷикистон дарак медиҳад. Боис ба зикр аст, ки синемо ҷашнвораи киношок дар байни кишварҳои Иттиҳоди давлатҳои мустақил ва кинематографияҳои миллӣ баргузор мешавад. ҳадаф аз баргузории чорабинӣ, муайян ва дастгирӣ намудани чеҳраҳои умедбахши соҳаи кино, таблиғи санъати кино ба ҳисоб меравад. дар синемо ҷашнвораи мазкур филмҳои пурраметраж, филмҳои кӯтоҳмуддат, филмҳои ҳуҷҷатӣ ва филмҳои кӯдакона ба намоиш гузошта мешаванд. ёдовар мешавем, ки ҷоизаҳо дар ҳар номинатсия ба ғолибон тақдим карда мешаванд ва ҷоизаи асосии ҷашнвораи киношок буттаи тиллоӣ ба шумор меравад. филми кӯтоҳи бадеии насиби муассисаи давлатии Тоҷик филм, ки бо коргардонии Шарофат Арабова таҳия шудааст, дар озмуни филмҳои кӯтоҳи синемо ҷашнвораи байналмилалии шаҳри Қазони Федератсияи Россия ва синемо ҷашнвораи шашуми байналмилалии филмҳои кӯтоҳи Байконури шаҳри Алма-Ато иштирок мекунад. синемо ҷашнвораи байналмилалии шаҳри Қазон аз 5 то 10 сентябри соли ҷорӣ дар шаҳри Қазони Федератсияи Россия ва синемо ҷашнвораи байналмилалии филмҳои кӯтоҳи Байконур аз 8 то 12 сентябри соли равон дар шаҳри Алмаатои ҷумҳурии Қазоқистон баргузор мегарданд. филми кӯтоҳи ҳунарии этюди муассисаи давлатии Тоҷик филм, ки бо коргардонии Мумин Қодиров наворбардорӣ шудааст, миёни 30 филм аз кишварҳои олам дар озмуни филмҳои кӯтоҳи фестивали кушоди синемои кишварҳои Иттиҳоди давлатҳои мустақил ва кинематографияи миллии киношок иштирок мекунад. фестивал дар шаҳри Анапай, Россия аз 25 сентябр то 2 октябри соли равон баргузор мешавад. ёдовар мешавем, ки филми ҳунарии охирин сайди саёди муассисаи давлатии Тоҷик филм низ ба озмуни мазкур роҳ ёфтааст. дар ҷазираи Лидо воқеъ дар шаҳри Венетсияи Италия қадимтарин синемо ҷашнвораи байналмилалии Венетсия оғоз гардид. дар маросими баргузории 78-мин синемо ҷашнвораи мазкур меҳмононро филмҳои нави коргардонҳои маъруфи олам интизор аст. фестивали ҳозира ба гуфтаи директори он Алберто Барбера яке аз синемо ҷашнвораҳои махсус хоҳад гардид. коргардони Зеландияи нав Ҷейн Кемпион филми худро зери номи Қудрати сагмиҷоз ба синемо ҷашнвора овард, ки дар он ҳунарпеша Кристен Данст ва Бенедикт Кемперс нақш бозиданд. филми мазкур аз рӯи романи Том Саваж навишта шуда, дар назар аст, ки яке аз беҳтарин филмҳои ширкати филмофарии Netflix дар мавсими оянда гардад. ҳамчунин дар байни филмҳо офаридаи коргардон Пауло Сарентино таҳти унвони Дасти Худо барои ҷоизаи асосӣ пешбарӣ шудааст. тавре директори ҷашнвора мегӯяд, ин филм бо сабабҳои ба мо маълум дар фестивали Кан рақобат карда натавонист. аз ин рӯ мо хушҳолем, ки Пауло Сарентиноро дар ин ҷо истиқбол мекунем. филмҳои коргардон аллакай дар ин ҷашнвора муаррифӣ шуданд. филми ҳунарии Дасти Худо дар шаҳри Неаполи, Италия дар солҳои 80-уми асри гузашта сабт шудааст. офаридаи мазкур дар бораи футболбози машҳури дунё Диего Марадона нақл мекунад. синемо ҷашнвораи Венетсия то 11 сентябр идома меёбад. нашри таблиғотии филми тахаюлию овозадори одам Анкабут дар сомонаҳои иҷтимоӣ падид омад. наворбардори танзим ва бандубасти филм ба итмом расида пас аз мулоҳизаҳои зиёди гурӯҳи эҷодӣ ба хулосае омаданд, ки нахуст намоиши филмро ба роҳ монанд.
филми овозадору машҳури одам анкабут дар таҳияи коргардон ҷон уотс таҳия шудааст. Ин офарида аз қисматҳои қаблӣ тафовут дошта, персонажи асосӣ аниқтараш Том Ҳолланд ки дар нақши Питер Паркер ҳунарнамоӣ мекунад, дар ин қисмат бо либоси нав, сабки муосир ва бо як ҷолибияти хоса дар экран падид меояд. нақши Мэри Ҷеймсро ки ҳунарпеша Кристен Данст бозӣ намуда буд, ба ҷои он ҳунарпешаи ҷавон Зендая интихоб гардид. хати сюжаи филм эдомаи мавзӯи қисматҳои қаблӣ мебошад. дар бахшҳои қаблӣ шахсияти одам анкабут маълум набуд, аммо дар ин қисмат тибқи сюжа ҳаёт ва эътибори Питер Паркер дар хатар аст, зеро Мистерио сирри шахсияти одам анкабутро ба ҷаҳон ифшо кардааст. гарчанде қаҳрамони асосӣ мекӯшад ин ҳолатро ислоҳ кунад, аммо корҳои хело ҳам хатарноктар ба вуҷуд меоянд. филм истеҳсоли ширкати филмофарии Marvel ва Columbia Pictures ба ҳисоб меравад. ёдовар мешавем ки Том Ҳолланд дар 3 қисмати нави ин филм пас аз 3 филме ки ҳунарманд Тоби Магуайр ҳунарнамоӣ карда буд, нақшҳои асосиро бозидааст. тибқи маълумоти сомонаҳои иҷтимоӣ, лоиҳаи қисмати 4 ин филм дар ҳоли таҳия аст. офаридаи мазкур дар бозори синамоии Иёлоти Муттаҳидаи Амрико 16 декабри соли равон ба фурӯш бароварда мешавад. нахуст намоиши ҷаҳонияш бошад 15 ноябр пешбинӣ шудааст. ин чанде аз хабарҳои синамоӣ буд ки манзуратон намудем. бо дастрасии тозатарин навидҳо ва нақшаву дигар кори таҳиягарон дар нашрҳои баъдии барнома ба шумо иттилоъ хоҳем дод.